Не, ин ҳами ҳолат дар қарор дора кан. Ягон сухан гуфта наметона, ягон сухан гуфта наметона. Агар метонистку овоза фаҳмидиса каҷалон. Нафасаш гирифт, нафасгир шидеста, я? Иншаллоҳ худо хоҳад соз меша, иншаллоҳ. Ина алқоташ овуш вақт байнами шприцтед ҳамон. Шприцкатя. Шприцкатя як пиёла алқот бульён аямурам. Фаҳмидиса ака? ассалому алайкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон. Ҳамакаса созем. Хоҳиш мекунам видеоро то охирша тамошо кунен. ҳозир дар алоқа бояд якди бародар бироян. Бемор доранд, як беморе доранд ки айни ҳолози капел гирифтеста ва ба воситаи WhatsApp ҳозир мо алоқада мебироем ва видеонавор прямой мерава, прямой транслятсия мерава. Записа мо намекушем. ҳозир ман зангшона интизорум. Дина рости гап мо ҳамсуҳбат шудем ва онҳо розӣ шуданд ки ин ҳами форматкати мо суҳбатмона гузаронем ва чӣ дили нияти доранд, чӣ гуфтаниҳо доранд дар ҳами видео мақсад гап мезанам. хоҳиш мекунам то охира тамошо кунем. бачаҳо занг задестия, ҳозир мефаҳмем. Акаҷалон, салом алайкум. Алайкум салом. Созе бачаҳо, нағзе, саломатитон хубай? Меша шукрона Аллоҳ ака, созем, тинҷем, хубем. Ҳамин масъалаи ҳамин бародар да акаҷон. Биё ма телефонма и тарафша гардонам, хорошо, чтоб чӣ хе бигӯм, ҳамаш культурненько битова. хуб, ана ки бародарҷон, биё а як лав сар кунем. мақсад ҳами бародаре ки айни ҳол беморай, чӣ ном дора? Бародармо Искандаров Саёд Айнояи Вусе. камтарак бародарҷон маълумот дода метавонӣ? мақсад чӣ касал шуд, чӣ воқеа рух дод, барои чӣ хобай? Бале, бале. Маълумот иншоалло ки дода метавонем. Бародарам Искандаров Саёд Айнояи Вусе айни ҳол дар Санкт-Петербург қарор дора. Як 7 моҳ пеш ай Тоҷикистон омада буд. Ай Тоҷикистон омада буд, 7 моҳ пеш. Пош маӣ буд, сонуш маӣ буд. Ҳамира рости гап, ҳами хонада тавобат кардем. Нашид. Пеш ай ҳами карантино, ай каме байни ҳами рафиқо организоват кардем, операция кардем. Ана ба сабаби ки дар балинса операцияш кардему, не ки тавобатша овардем, хонада кардем. Ба сабаби ки маблағе набуд ки дар балинса хок нав мақсад духтуро нигоҳубин кунанд, мо ҳамин сабаб хона овардем ки химо дар хона тавобат мекунем. баъд хулоси гап ҳамин пои операция кардагиш мақсад мо хонада привизка кардем, иш кардем, уш кардем, нашид. рӯз ба рӯз аҳволаш бад шидан гирифт. ина ҳозир бародармо дар ҳамин ҳол қарор дора. рӯз ба рӯз аҳволаш бад шидеста. мақсад дар ин 2 моҳ хай гуфти ҳамун гапҳо ҳамада маълумай карантин, кор нест, бор нест, иҷо мардум бекор. ина ака, ина бародарои аҳли ислом. ҳозир ин бародар худаш гап зада метавона ё ки не? акаҷалон, бовар аз барои Аллоҳ сухан карда наметавонам. Сухан карда наметавонам. ина ҳозир ман шуморо бо ипара мемонам. ин ҳамин ҳолат дар қарор дорам. ягон сухан карда наметавонам бародар. ҳамин вақт ҳамин ба шприц ба чӣ алқот метавонем даҳанаш дод. Дигар ягон сухан карда наметавонам. мақсад ин бародар поли ина ки чӣ памперс шонеде.
چیکار میکنم دستش خوب کن نگاه کاکای جوان همین اپیراسیا کردگی ما این هم که پا این هم که رفته است برادر درون رفته است که خورده رفته است با همه که پشتش همه که خواه رفتگی که جمیده نمیتونه با پشتش همه حالت کردیم این همه رنگ این همه جان هم که پوشیده رفته است با سببی که دختر فریاد میکنه میان میبینن مقصد میگن ما نمیتونیم دیگه کسا فریاد کنیم اوزی شما کجا قرار داره؟ ما اوزی در شهر سنت پتربورگ یوزی جایی که شما خوب مقصد برادر طبوبت گرفته سه یگون پالیکلینیکا یا چسن یگون دومای خونه هوا؟ نه این کوارتیرمونه این یگون جو به سبب به پول بودن قبول نمیکنن یگون جو یک بار بردیم 35,000 اپیراسیا کردیم مقصد همه چی کردیم خلوصی گپ که بردیم اپیراسیا کردیم دیگه مبلغی نبود که ما در بالنیسا خواه کنیم و مقصد دخترو نگاه بینکنن آوردیم خونه گفتیم خیلی خونه در مخمو مقصد کرانتینه کار نیست همه خونه شینه انشالله که نگاه بین میکنیم که این برادر ما روز با روز احوالش بد شدن گرفت دختر فریاد میکنه میان میبینم ایش میگه خیلی назначение میکنن دارو میرسن خیلی میخریم همون داروش کپل و کولا میورن مقصد دکتر فریاد میکنیم میان و کلوش هم میکنن کپلش هم میمونن همین کارا را دکتر یک روزی فریاد کردنش 1000 روبله میره مقصد کپلش هم میمونه و کلوش هم میکنن تبلیتش خیلی مخمو میتیم پا назначение دکتر هر روزی دکتر اومدگی و کل کردگیش برای کپل موندگیش 1000 روبل همون آدم مقصد میدودیم همونده این اکتوزی روسیگا برادر همه چیمون دو روز سه روزی دیگه ایرا دختور اگون конкретный диагноз мондагия ё ки бамхе таваккали лечение кадестай не таваккали немоир аслан больница бурдем барои поша операция кардан аслан больница бурдем ки мақсад поша операция кунем уже ҳамин пои ростиш рӯз ба рӯз бад шидан гирифт мо бурдемиш больница операция кардем ора овардемиш хонада гуфтем химо тавбат мекунем мақсад прививка мекунем исуча химо хонада мекунем сабаби ки шароит набуда больница хорава больницада чанд қа гуфтан тиен баъд хоб кунем чанд сум мақсад мо барои ҳамон операция ки ҳамин пора кардагӣ будан 35,000 пул рафтаги дар ҳамин операцияш ки ҳамин ба ёрдами ҳамин бародарое ки ҳамин будан 35,000 пул рафтаги а дальше больше бояд дар ҳамон больница хоб мерафт як 10 рӯз 15 рӯз шутоби ҳавоё нигоҳ бин кунанд бештар роз сига маблағ набуд мақсад гуфта мо прививка мекунем туда-сюда чанд сум гуфта буд як рӯзи 2,5 гуфта буд се рӯз яга 15 рӯз хоб мерафт 30-40,000 мерафт دیگه نبود و خیلی از مرزدکا همین 3-4 رفیقه همین چی بود که خیلی هم تکدیم این آوزی اکای جالو این همین حال دا قرار داره دختروخ چون چی گفته سن کنکرت نگون یگون اپیراتسیا دیگه گذرونده میشه و که برادر مقصد چخیل وای کنیم نجوتی مقصد چخیل برادر اساس کنیم برای این را کدن ها بله میشه با اون شرطه که مبلغ در کره барем пора операция кунем як бор дига полностью анализ биспорем мақсад ҳамаша дар ҳамун духтур мақсад и карад ҳамун духтурда хоб кардан накора бародар мақсад хона платни услуга духтурда хоб кардан накора шутоби ҳавои худчон нигоҳ бин кунанд ки ҳамин бародари мо ба по рост бихезад ака духтур да хоб кардан шароит нестай да барои мо ака баъди ҳамин видео ака иншоалло худо хоҳад хай ки худо мегӯем даст ба дуо мебардорем ки ҳамин бародар сеҳат саломат шававу оянда да хай баъд ин ҳамин ролик шояд мебинаву баъд ҳамин дидагиёш барои ҳамин ака аз барои аллоҳ ҳар касе ки хайр мекунад барои ҳамин бародар то
حقی که آخران شد انشاءالله تعالی در حق نمی برادر صرف میکنیم رسخود میکنیم هر کسی هر قدر میتونه خیر کنه زورا سجده بچه نمیتونستگی بچه زورا سجده برادر یکان جوی مجبورش نیست خیر میکنه خیر نمیکنه دعاتش دوی خیر کنه که خداوند شفای کاملش دید رنگی ما و شما با دبر ما راست بیسته مقصد مجبور دیگه ایلوج نیست برادر دیگه ایلوج نیست انشاءالله روز میشه که ولی با پا خدا خواهد راست میخیزه این همی ویدیو را میبینه با یاد میبیاریم همی روزورانه که انشاءالله خدا خواهد خیلی هستن همی شیروی نری توجیکه که هستن خدا خواهد خیلی دستگیری باید کنن که برای که ما از برای الله گفتیم نمی چخیل دین الله از برای الله اکا از برای الله هر قدری که پول جمع میشه همش برای نمی برادر همه جان کنیم و برای نمی برادر که برای بلنسه ده خواه کنیم ای پول جمع شدگی مقصد ده همی رسخود کنیم مقصد دخترو میگن ای قپول ایش میگه ای قپول ویش ده پول دادن در کار برای نگاه و بین تو شد ده هم بلنسه خواه کنن یگان جوی ساختکاریش نیست اکا جون ای به همگان معلومه که ما از برای الله کنشنه ای او случаи нест ки канали ма дар чанд случай шуда буд мақсад мошенникам бировардан сум кор кадестиам гуфтан лек мо хали одамора ба худованд споридагием худованд иншаалло бузургай дарчам дод давошам мета худо хоҳад иншаалло худо хоҳад бароям ҳар касе метавона ёрдам кунад аз барои аллоҳ ёрдам кунем ҳамеро ҷамъ гирд кунем барем мақсад аз қафошем даводав кунем هر کسی نمیتونه برادرو گپوی قبه نزنین داخش دوی خیر کنین انشاءالله خدا خواه سوز میشه ما برادر همین ویدیو را سخرانید کرده در کانال میپартон در комментария ما دا ягон номери аниқ дода метонем ки то што мисол бачаҳо медроян баъд ҳамин навора дидан чихелай кадом нафаре ки уже дар дилаш таъсир кард ҳамин навор иншаалло худо хоҳад бояд алоқада бироянд бояд занг зананд бояд мақсад ба чени зуррасшон дастгирӣ кунанд штоб алоқада хитонда бироянд уже усша мақсад чихелай хайр иншаалло ҳамакаса ҳамин номере ки ман кати шумо суҳбат кардестам да ҳамин номера бимонем хорошо гап нест ҳамин номер имо ватсап дорам да ҳамин номер ин ҳамин номера бимонем мақсад ягон ҷои чиш нестай бародар мо айнояи восе агар дарко боша мақсад ҳамаи амира каҷалон ин амира гоз мо агар ҳуй кинем шумо мебинем ку бовар ка ҳами одаме медидагӣ талхаш мекафад ин ҳамхе рафтестай акаҷон ҳамхе рафтестай ҳамхе рафтестай поён бо ҳамхе ай қафош рафтестай ба сабабе ки ҳамихе хова ягон ҷо ҷумида наметавона уже қафош ҳамхе замал кардагия и зардо кадесай худо нишонати амплутатсия накунам бо не ин ҳами ҳолат да қарор дора ка ягон сухан гуфта наметавона агар метонист ку ина чигасш ина ба ҳамин чигас кам беш ра мегашт баъди оператсия уже гуфти ҳамун гапҳо рӯз ба рӯз аввол бад шидан гирифт ака бародар маҷбур шудем ки ба хотири аллоҳ аз барои аллоҳ ба ёрдами якдигар мо ҳамин бародарам ба по рост бихезонем иншаалло худо хоҳад хеле ки дина бародаро алоқада биромаден ма якду воқеаро фаҳмондам лекин ҳами фармада розӣ шидем то што ки ҳар як кора ака чӣ хеле ози мардум ҳами блогерора рости гап бовар кун бисёриша уже ҳами аз сабаби фанду фребишон бад мебинанд барое ки ҳар кас ба фоидаи худаш мега кор кунам бизнес кунам картаи хидма монам лек бародарҷон ма чӣ хеле ки гуфтам ма ягон хе картаи хидма монданиам нестам ай мо фақат ами дар хизмати халқ будан ами ёрӣ расондан ами ба воситаи видео хайчи хеле медони ами подписчико зиёдан мақсад тамошо мекунанд
ами як роҳае ки мо ба ами ютуб метонем ами видеоро паҳн кунем, рақамотро намонем, одамо алоқада бироянд. бале бале ака, ягон ҷӯ чиш нестай овоза фаҳмидеста ака ҷавон. нафасаш гирифт, нафасгир шудеста. иншааллоҳ худо хоҳад соз меша, иншааллоҳ. барои ҳамун бародаро бетараф набошен, ҳами бачени метонистагитон иҷа уже ягон гапи зиёдатӣ ба фикрам ки бояд нашава, шумо фреб кадестен, шумо видео кадестен. Ягон гапи зиёдатӣ бояд нашава, ягон гапи зиёдатӣ ана хай мо ҳаме ҳаракат мекунем, худо мегем, дуо мекунем, вақт ки соз шавам ба по бихезан, иншоалло ки соғ саломат соз шидан, иншоалло боинам ки суҳбат мекунем. насиб худо хоҳад. хай бародарҷон, ба ҳамаи видеоро мегум ҷамъбаст кунем, шумоам ба ҳазур дам гирен, бародара нигаҳ кунен. ман охир да як абрашени мақсад бо ҳами ҷамъбастӣ сухан ман мегум, ба ҳамаи хай интизор мешем ку иншааллоҳ аввало худо ина акай ҷавлон, ина алқоташ овуш вақат байнами шпристай тамом шприскатия як пиёла алқот бульёна ямурам ҳамаш нами шприскатия дута шпристай мақсад як калон барои алқот додам, иш барои нами фаҳмидиса ака? гап нест. ай бачаҳо худтона эҳтиёт кунен. акаҷон илтимос ҳамира як шикр гап нест. ман сахранид мекунам, дар канал мепартом, боз алоқада мешавем, иншааллоҳ худо хоҳад. ҳамин номеро да ака бугӯ занг бизанам, любой каси агар мақсаду хачи боша занг бизанам. гап нест, эҳтиёт кунед худтона. саломат боша ака, дар химон дод кунем. гап нест. хуб, саломат боше бачаҳо, гап нест. саломат. хуб, дар охир чӣ гуфтанем бародаро, чӣ хеле ки тамошо кардем. рости гапа бугум дина бародаро худшон шоҳиди зиндаан, оли видеоро то охирша тамошо кунанд. агар ман хела воқеаро фаҳмондум, то шуда дар канал якчанд воқео гузашта будан, худтон шоҳиди зиндаен. то мегуфтанд картои худшона мемонанд, сум кор карданиянд, то мегуфтанд мошенникан исусан, ё мегуфтанд маслиҳат кати кор кардесиянд. хай анаи бародаре ки ховай и уже ягон хе маслиҳат нестай, ман намедонам дигар. шумо бояд ами навора тамошо кардан, нафаре ки дил дошта боша, нафаре ки мақсадам хеле воқеаро аз сар гузаронда боша, бояд уже фаҳма. ай ҳаматон хоҳиш мекунам, ба чени имкон, ба чени метонистагитон, бози ман медонам ягон бисёриҳо дар ғарибӣ кор намекунанд, бисёриҳо захираҳошон тамом шудагай, лек мо муроҷиат мекунем ба ҳамон нафарое ки доранд. кадом нафаре ки доранд, илтимос ҳамин бародароро биёин дастгирӣ кунем. иншааллоҳ рӯзе меша ҳамин бародар сиҳат саломат мешава ва боз ба ёд мебиёрем хеле рӯзора. дар паноҳи аллоҳ бошен, сиҳат сарбаланд бошен. боварӣ дорам ки бародаро иншааллоҳ дастгирӣ мекунем. ҳама каса дар паноҳи аллоҳ бошен.